Салом ба унвони ҳунарманд. Имрӯз мо боз як куртаи кокеткадор медӯзем ва онро ман аз аввал чӣ тайёр мешавад ба шумо видео навор гирифта тавсия мекунам. Марҳамат, то охираш тамошо кунед. Барои дӯхтани кокетка аввал аз таракҳоро флизелин клей мекунем. Мана пуштак, мана инаш пешак. ҳозир ман инҳоро флизелин мечаспонам. Барои фаҳмидани гардан чанд аст, мо хел куртаро аз пуштак аз ҳамин тарафи гарданак монда то ҳаминҷоро чил мекунем. Аз ҳамин гарданакаш тайёраш 15. ва барои он ки чихел даҳани куртаро фаҳмем чанд аст, мо аз инҷо монда аз инҷо то мана инҷо чен мекунем чанд ҳаст. Баъд онро мана хел гирдшакл мекашем ё фасони худатонро мекашед. Ман аз инҷо ба инҷо ман 7 сантиметр мондам ва аз инҷо ба инҷо даҳани куртааш ки 17 аст, озираш ба 18 мондам ва онро амхе мебурем. Инҷашам одаме ҳаст кушод мепӯшад, ҳаст ки кам майда тангак мепӯшад. Амхе ҳозир мебурем. Мана инро ман буридам. Онро дар болои астар ҳамтавр мемонем ва ҷое ки нигӣ надорад онҳоро тоза мекунем барои сӯзан нашиканад. ва чӣ хеле гуфтам, флизелинҳоро намепартоем. Мана ин флизелинро аз ин ҷудо карда ду тақсим карда ба ду тараф мечаспонем ва байнашро ёфта мана хел хат мекашем. Ман акнун ба мошина хел карда чӣ хел фасон ҳаст амхел духта меравем. Дарунашро қайчӣ карда онро ба тарафи пушт овурда медӯзем. Куртачаи мо ҳам тайёр шуд, кокетка тайёр шуд. Акнун мо мерка мегирем. Онро ман хел дуқада карда ҳама тарафҳояшро китф ба китф, кунҷ ба кунҷ товрӣ мекунем ва меркаашро мегирем. Мана аз инҷа то инҷа китфаш 10 бошад, 1 сантиметр зиёдтӣ мемонем 11 ва онро бо бур хат мекашем. Дарози куртача аз инҷо чен мешавад, аз мана инҷа то инҷа дарозиша 27 мепӯшад. Мо 28 мондем. Мана инҷа куртача 16, мо 16 тайёраш 15 бояд шавад. Мондему мана хел хат кашидем, ҳама ҳаминҳоро часпондем. Кушоди куртача бошад 36, мо 38 мондем. 38 мондем. Анакун пуштакро ҳам хел 15 сантиметр инҷа бошад, 15 сантиметр инҷо мемонем. Инҷоро агар 19 мондем, инҷо бо 2 сантиметр зиёдатӣ бошад. Бидед 21 шуд. Ва дарози пуштак 21 медӯземш 20 мешавад. ва ҳама инҳоро мо мечаспонем. Хел мана куртачаро кашидем, размерош қатӣ. Акнун мебурем.
ана куртачаро ҳам буридем. Ин ба размери занаки калон, бузбала пеши барашам калон, бароқа размеру гирдош калон. Шумо метавонед ба духтарҳои ёш куртаи даҳанашам бисёр калонтар гирифта, китфоша майда ҳамихел бо меркача буред манам майда. Ин аз занаки калонсол манам хел. Акун инро бо қадаш қадар духтагӣ тайёр кардагӣ медузему часпонданашро сар мекунем.